дар ин ҷамъ муҳоҷирон барномаи нави ҳукумати президент Ҷо Байденро баррасӣ доранд, ки бар пояи он роҳи қонунии дарёфти шаҳрвандии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико имконпазир аст. ман амрикоро дӯст медорам. Мигел Алеман яке аз онҳост. ӯро дар 4 солагӣ аз Мексика ба Амрико оварданд. имрӯз Алеман ҳамсари амрикоӣ ва 2 фарзанд дорад. мо як тифли 2 сола ва як тифли 7 моҳа дорем. ман намехоҳам ки аз амрико берун шавам. мегӯянд ин кор 2 ҳафтаро дар бар мегирад. дигарон мегӯянд чанд моҳро ё чанд солро. дур будан аз оила бароям вазнин аст. барномаи нави маъмурияти Байден роҳи қонунии дарёфти шаҳрвандии Амрико барои муҳоҷиронеро мадди назар дорад, ки ғайриқонунӣ вориди Амрико шуда муддати дароз дар ин кишвар зистанд. то ин барнома муҳоҷири шабеҳи Алеман маҷбур буд ба Мексика баргашта баъди 10 соли зиндагӣ дар хориҷ ҳақ пайдо кунад, ки барои иқомати доимӣ дар Амрико ариза нависад. аз ин тағйир мардуми зиёде баҳраманд мешавад. Сэнди Бенитес мудири омили муассисаи эътилофи ҳуқуқи башарии муҳоҷирон аст. тибқи ин барнома узви оила метавонад барои шумо дархост кунад, вале агар шумо ғайриқонунӣ ба Амрико омада бошед, бояд аз кишвар берун шуда ба саволҳои намояндаи сафорати Амрико ҷавоб диҳед. ҳамон ҷо шумо ҳаққи муҳоҷират ба Амрикоро пайдо мекунед. дар ин барнома тахминан 500,000 муҳоҷире ҳаққи иштирок доранд, ки ҳамсари амрикоӣ гирифтаанду беш аз 10 сол дар ин кишвар зистанд. ҳамчунон наздик ба 50,000 кӯдаки то 21 солаи онҳо низ ҳақ доранд ба ин барнома шомил шаванд.